ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТЖ. Имрӯз 13 январи 2026 сол навори мошинои арзон пешниҳодтон кардем. хушрӯ тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, умуман чизе ки барои реклама, барои фурӯш дорем, метавонед дар ватсапи Саудо ТЖ 9997 ахираш муроҷиат бикунед. реклама када фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай 21099 Сидан, Мерседес, Астраҷи, Тойота Королла, Дейво Лассети, хулоса обши 12 дона мошина ҳастай ки навортон кем тамошо кунед. бениҳоят нарху зур, нарх наво аз 7000 сомон сар мешавад. хулоса ки тамошо кунед, навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм-канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳарафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасона бошад. дӯстон, мегзарем ба якумин мошини фурӯшӣ қабулкардагӣ. Opel Astra F хечбеки фурӯшӣ ҳастае ки сасяни сосқатиай, соли барориш 96 сол, мошин дар шаҳри Душанбе. нархша 39000 меган, бо арзон мешавад. зӯзишвориш бензини газ, мотораш 1.5 коробкаш механика. ватсапшона мегзорам, занг бизанед. мотораш 1.5 дӯстон ё 20 мақсад якчанд маркашон, яъне ки паштиему 80-90% як шашхати, яъне ки иш 1.5 будастай механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. чашкивош варид надорад. ҳуҷҷатҳои солонааш қатъӣ. 39000 бензин газ, муомилааш қатъӣ. занг бизанед, маслиҳат карда бигиред. анаи краска дӯстон бениҳоят талаботш бисёр, яъне ки хадавоя хулоса хитон бо далши занг бизанед, маслиҳат карда бигиренаш. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A солаш 94 дар Душанбе қарор дорад. 14000 сомон. бордорое ки Vectra A сасяни соз арзон гуфтасен. ина мараман 94 сол қатъӣ 14000 мега, бензини газай, кузов Сидан, мотораш 1.6 коробкаш механика. Vectra дар ҳолати миёна, ҳуҷҷат надорад. қисми дохили мошин тоза ҳак, салон лата, газ, бензин 1.6 механика дар Душанбе, 94 сол. дӯстон азиз, занг бизанед, боз муомила кунед. мошинхарои серьёзни ҳаму соҳибои ҳар як мошине ки мисол маъқултон мешавад, занг бизанед, аз думи канали мо салом расонед. худо хоҳад вақте ки Саудо ТЖ навор кард, аз думи канали мо занг занед, иншоалло бо кадом мошине ки маъқултон аст, худо хоҳад арзонтон мекунад. фақат беҳуда нороҳатшо накунед. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ имрӯзамон. Opel Astra-J ҳастае ки солаш 98. Astra-J хечбеки 98 выпуск. мошин дар Душанбеай 51000 меган, краска тоза ҳак, бензини холӣ, мотораши 1.6 коробкаш механикасин азиз, кузов хечбек. рақамҳои ватсапша мегзорам, занг бизанед, маслиҳат кунед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бензини холӣ, мотор газа дидагӣ нестай, мотораш коробкаш зур, ҳуҷҷат таъмировка 6 моҳи дига.
кондитсионер плюс печкаш кор мекунад. 2 тадар электропакет, як гишаши простоя дӯстон азиз. 98 сол, 51,000 сомон муомилаш хати. Ина дӯстон кадом метавонад дар корай? Занг занен, чахчах кунен, бигиринаш. дӯстон мегзарем ба чорумин мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Benz C-класс аст ки солаш 98 дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангирда қарор дорад. 56,000 сомон бензини газхатӣ, объёмаш 1.8 1.8 механика. Дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳолати хуби техникида қарор дорад. Elegance, комплектация Elegance, мотор 100%, коробка 100%, ходовой 90% ҳай, салон кожа. ҳуҷҷатҳои солонаш 1 соли дигар равно ҳастай. Танировка то охири феврала, яъне ки қариб 2 моҳ ҳастай танировка дорад азиз. Хел ба нарх 56,098 сол занг зад пурсоншем. тарафи дасти чапда лайк мондаги дӯстон. нафароне ки тамошо мекунен, хушоба ҳолтон бетараф мешен ку нашуд масъалаи лайкҳоро гузорен, навори худохоҳад тоб мерова, мошино савдо мешавад. дӯстон мегзарем ба панҷумин 2110 фурӯшӣ. состоянии 2110 созай зури баъд дӯстон азиз. солаш 2000 дар душанбе 13500 сомон нархаш. фақат бензин, мотораш 1.6, коробка механика. рақамҳои ахираш 4-6 занг бизанен. дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка, ходовой 100%, 4 баллон нав, мошин умуман газ надидагӣ нест. фақат бензин қатъӣ гаштагӣ, утилизатсия дорад, ҳуҷҷатҳо бучидагӣ. срочно 1.6 инжектор занг бизанем бачаи азиз. дӯстон мегзарем ба шашумин мошини фурӯшӣ. Daewoo Lanos-и 97 сол, краскаи сафеди тоза. мошин ҳозир дар ваҳдат қарор дорад. 13000 сомон нарх дорад. бензини холӣ дорад. масъалаи мотораш 1.5, коробкаш механика. ватсапшон ахираш 7018 занг бизанен. Lanos-и состоянии соз дар ҳолати хуб қарор дорад. охири нархай. утилизатсия ҳуҷҷати солона надорад дӯстон. 97 выпуск. не ҳуҷҷат, не утилизатсия дорад, ҳичи надорад. хулоса кадометон дар корай? кузовиш седан, краскаи сафед, ҳолати нормали состоянии зур, 1.5 механика, ваҳдат дахор дорад. 13000 сомонӣ. мошино чӣ хеле арзонай, қиматай навор чӣ хелш бача азиз. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин Avensis-и фурӯшӣ. ҳамин мошинои арзона ҳаракат мекунем, навор кунем. ҳамин нафарое ки маблағшон камтаракай соҳиби мошин шавад. Toyota Avensis мошин аз учёт синмат кардагӣ. 2009 сол, 55000 сомон, 1.4 дизели механика дӯстон азиз. ина Avensis-и состоянии беҳтарин бо нархи 55000 сомонӣ. алиш намешавад, ҳуҷҷат надорад, утилизатсия дорад. қадду қомат фасон, мордаш беҳад мордаи зур. хуб, ин ҳамин ҳолат қисми дохилаш дизелни бача азиз, 1.4 механика. занг зад пурсоншен. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшимон. Opel Astra-F дар кузуфи седани солои 93 бо нархи 12500 сомонӣ. ин мошин дӯстон дар душанбе қарор дорад. бензини газай. мотораш 1.6, коробка механика.
ватсапшона мегзорам занг бизанем. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка, ходовой 100%. балонош где-то 50%. чашкиҳо варид надорад. Утилизатсия ҳуҷҷат надорад дӯстон азиз. мошин фақат нарӯшка кор дорад. бародаро срочнай ба 12,500 сомон 93 имсол. Яна кадомитон серьёзный мошин харен занг бизанен ва сяка фикре. Ҳамин канали Сауду ТЖ дӯстон барои шумо кушодагиай. вақте ки тамошо мекунен, лайк монен, дар канал подписатсия кунен, дастгирӣ кунен хулоса. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra J ҳастад ки солаш 2001 сол, соли барориш. Astra J 55,000 сомонӣ. аз учет баровардагӣ тайёр дӯстон. фақат бензин, мотор 1.6, коробкаш механика, кузов хечбек. ассалому алайкум. мошин дар сурат маълумай, состоянии беҳтаринай. мотор 100, коробка 100, ходовой 100. балону нав утилизатсия дорад. яъне ки балон нава утилизатсия дорад. 12 моҳа ҳуҷҷат дорад. ҳуҷҷата нав кадан. охири нархе ами 55,000. илтимос беҳуда занг назанен. кадомитонда дар кораи состоянии созқати 2001 55,000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастад ки солаш 1996. мошин дар шаҳри Душанбе. кузов седан 27,000 сомон нархаш. аз учет баровардагӣ тайёр. мошинча бензини газ. масъалаи мотор боша 1.6 механика қатӣ. срочна фурӯхта мешавад. мотор, коробка 100. ҳуҷҷатош ҳастай. 4 балони нав. харидори конкрет набоша муомилаи соз мекунем. 96 сол, дар Душанбе. 27,000 сомон. бензин газ 1.6 механика. 1.6 16 экатик қадид дӯстон азиз. ина дӯстон занг занем пурсоншон далши. Vectra беҳо дӯстон мошинои хеле вазминан. бовар кунен хидмонҳай кардем якум мошини дастимон Vectra B буд. ҳам мошини вазминай мягкӣ мегардад. майда чиқрора мақсад вақте ки зер мекунен намефаҳмед. мегзарем ба 11-умин мошини фурӯшӣ. Daewoo Lacetti ҳастад ки солаш 2007 дар Душанбе қарор дорад. 38,000 нарх дорад. сӯзишвориш бензини холӣ. қаду қоматш ранги Toyota Corolla. моторш 1.5 механика. ватсапшон ахириш 9944. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷат 1 сола плюс утилизатсия. мошин ягон камбудӣ надорад. мегирӣ фақат ҳайш мекунӣ. мошин якдаста ҳай. дар ҳолати беҳтарин бо арзон мешавад. ина дӯстон кадомитонда Lacetti, Daewoo, Chevrolet дар кортонай. ина марҳамат дӯстон занг занед. худо хоҳад беҳад мошинчаи зур мега. 38,000 2007 сол. муомилаш қатӣ. нафарое ки серьёзнин занг зан масъя кунед. дӯстон мегзарем ба 12-умин мошини фурӯшӣ. Daewoo Espero-и фурӯшӣ ҳастад ки солаш 96. мошин дар ваҳдат 8,000 сомон нархаш. бензини газ, моторш 1.8 механика қатӣ. ватсапшона мегзорам занг бизанед. мошин срочна мефурӯшем мега. документи солона дорад. то моҳи июла утилизатсия дорад. находуай. моторш дуд мекунад. охири нархаш беҳуда занг назанед. 1.8 механика қатӣ Espero Daewoo 96 сол дар ваҳдат 8,000 сомонӣ. ҳай мотор мекунед, ҳай кам мегарден. ирӯза навор дӯстон ҷанба чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳаракат кардем, навортон кардем. ҳамин навори мада як талайк монен гарани хурсанд мешам. дар каналам подписатсия кунен. хулоса чизе ки дорен роӣ кунен, реклама карда фурӯшта мегзорем. зинда бошен, сарбаланду хонаобод бошен дӯстон азиз.